Қумриннисо Ҳафизова Ҳамсари Умаралӣ Қувватов раҳбари кушташудаи созмони дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 мегӯяд мунтазири гирифтани шаҳрвандии як кишвари ғарбӣ аст ва қасд дорад қотилони шавҳарашро пайдо кунад. Умаралӣ Қувватов раҳбари гурӯҳи 24 шаби 5 марди соли 2015 дар шаҳри Истанбул кушта шуд. Мақомоти Туркия Сулаймон Қаюмов як шаҳрванди Тоҷикистонро бо гуноҳи қатли раҳбари гурӯҳи 24 ба зиндони якумрӣ маҳкум кард. Қумриннисо Ҳафизова мегӯяд фармоишгар ва 4 нафари дигар ки дар марги шавҳараш даст доштанд боздошт нашуданд, ҳарчанд ба гуфтаи ӯ фармоишгар ва як қотилу 3 ҳамроҳаш барои мақомоти турк маълум аст. Ҳамсари Умаралӣ Қувватов рӯзи 5 марти имсол дар 3-умин солгарди куштори шавҳараш дар суҳбат ба радиозӯӣ гуфт, пас аз дарёфти шаҳрвандии яке аз кишварҳои ғарбӣ талоши ба ҷавобгарӣ кашидани фармоишгар ва қотилу шариконашро мекунад. ӯ ба далелҳои амниятӣ макони иқоматашро ошкор накард, аммо гуфт пас аз марги шавҳараш чӣ рӯзгор дорад. вақте ки шавҳар ма киштан ма ҳеҷ ҳолате дар ҳолати шок да гирифтор будам. ҳамон ҳолат қати ма ҳатто нафаҳмидам ки мана дар самолёт шунондан созмони байналмилал вақте дахолат кард биромад маҳу кӯдакҳои мара гирифтад хестем мо мисол тарафи яке аз давлатҳои ғарб мо парвоз кард 22 рӯз пас. вақте ки ман омадам 5 кӯдак бо яктаи дига ҳомиладор. вақте ки иҷа омадем ман забона намедонистам, ҳеҷ каса намедонистам. як хона додан мона, хона холӣ буд. рости як ҳолате буд ки ҳатто рӯзое буд ки ма вақте ки шавҳар ма киштан ҳамагӣ мегуфт ки мақсад мара менавиштан аз ҳар тараф ки чӣ барои чӣ рафтем, ба хотири чӣ берун дохил шудем, ҷонтон дар хатар буд. ҳамин саволо мара то ба дараҷае овард ҳам танҳоӣ ҳам марги шавҳарам ки ма худма дига гунаҳгор ҳисоб мекардам. ма пеши тири шавҳар ма нагирифтам ё ки ҳамин роҳ да шавҳари ман рафт. фақат мара мегуфтанд зани хуб мебудӣ, шавҳарта намемонди ки ба сиёсат даст бизана. ҳамин ҳолатҳо мара дар ҳолати асабу фикрӣ мара зарар зиёд расонд. ман якчанд муддат аҳволам бад буд. ҳатто тавбатам мекардан ма ба хотире ки як ҳолате буд ки кӯдакома нигоҳ карда наметонистам, авқот карда наметонистам. ҳамин ҳолати ма қариб 1.5 сол 2 сол давом кард ки ма берун омадан намехостам, ба ягон кас суҳбат кардан намехостам. давлате ки ма омадагим аз давлатҳои аврупоӣ паноҳандагӣ фарқият дорад ки кирои хонара иҷораи хонара бояд аз ҳамон маблағе ки паноҳандагӣ ё кӯмак мекунанд аз ҳамон маблағ бояд ки пардохт кунӣ. соли аввали омадагии ма қазияи шавҳару мерафт, ӯ қадар пули мора кӯмак намекарданд, ба хотире ки кофтуков мекарданд ки дар ягон ҷо мо пул дорем надорем. аз масҷид ба ман ҳамин масҷиди мусалмоно вақте фаҳмидан аҳволи мара, кирои хонаам баланд, ман зиёд азоб доштам, хонам ҳечи надошт. аз ҳамон масҷид ҳамагӣ маслиҳат карданд кирои хонаи мара муддати 6-7 моҳ кирои хонаи мара пардохт мекарданд. аз хишу таборуи шавҳарам то ҳозир кӯдакҳои мара намепурсанд. як дарди сахтай барои ман ки мақсад ки шавҳари ман вақте ки дар Тоҷикистон буд хонаи мо шабу рӯз мисол меомадан гирди дастархони мо мешиштанд. ҳолате ки шавҳари мара киштанд дар тамоми пастиву шикасту рехти хеш таборуш фақат рост буд шавҳари ман. вақте ки шавҳари мара киштанд аз кӯдакош якумин шида хеш табори худаш рӯ гардонд.